Pam pam. Салом дӯстони азиз, мо имрӯз дар бораи коронавирус ё COVID-19 суҳбат мекунем. Аввалин одаме ки гирифтори ин бемор шуд вай дар шаҳри Ухани Республикаи Хитой буд. Тӯли 3 моҳ ин вирус ба 177 давлатҳои ҷаҳон паҳн шуд. Дар ҳамаи мамлакатҳо карантин эълон карданд. Рисои самолёт ва дигар транспортҳо ба ин давлатҳо манъ карда шуд. Рӯз то рӯз ин вирус ба мо наздик шуда истодааст. Pam pam. Дар Русия, Қазоқистон, Афғонистон, Ӯзбекистон ва дигар давлатҳои ҳамсоягӣ ин вирус паҳн шуд. Сарҳадҳо яъне границаи моро бо ин давлатҳо маҳкам карданд. Азбаски дар Русия самолётҳо ба Тоҷикистон парвозкуниро баст кард, одамони чипта харидагӣ дар аэропорт чанд рӯз аст ки интизоранд то ба ватанамон баргарданд. Аммо барои ин ҳеҷ кас ягон чорае надид. Онҳо чанд рӯз аст ки дар он ҷоянд, дар замин мехобанд, он қадар чизи хӯрданӣ надоранд, дар азобанд ва бо умеданд. бародарон, касе ки дар наздики ин аэропортҳо зиндагӣ мекунад, илтимос чӣ қадаре ки тонед ба онҳо ёрӣ диҳед. ақаллан камтар хӯрок ва ягон кори хайру нек кунед аз барои худо. афсӯс, ҳолат дар Тоҷикистон ҳам он қадар хуб нест. аллакай чандин одам ба шубҳаи гирифтории ин вирусанд. дар ин ҳолат чӣ бояд кард? Pam pam. Blueface, baby. Yeah, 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 aight. Damn, scum. Back at it again. Finesse the motherfucking beat. Finesse. Ты серьезно? Pam pam. ҳаман дар дасти мо бо шумо дӯстон. орду равған гуфта ба бозорҳо надавед. аптекаҳо рафта чизҳои гигиенаро харида захира кунед. аз дигар одамон 1-2 метри дур гардед. агар температура кунед, сурфа шудед, ба духтор ҳатман муроҷиат кунед. тез дастҳоро шустан дар кор аст. даст ба рӯй задан дар кор нест. ҷойҳои серодам рафтан дар кор нест. маска пӯшидан дар кор аст. эҳтиёт кунед дар берун ҳар ҷоро нарасед. бо даст савоб накунед ва тез бо спирт, антисептик ва дигар маҳсулотҳои гигиена дастҳоро, рӯй ва дигар узвҳоро тоза кунед, то ки худамону наздиконамонро дар хатар нагузоред.